ҳуқуқи инсон дар раванди ҷаҳонишавӣ таҳти ин унвон дар факултети ҳуқуқшиносии донишгоҳи миллии Тоҷикистон бахшида ба таҷлили рӯзи ҳуқуқи инсон ҳамоиши ҷумҳуриявии илмиву назариявӣ баргузор гардид. баргузории чунин чорабиниҳои сатҳи баланди илмӣ дар инкишофи низоми ҳуқуқии кишвар ва боло бурдани маърифати ҳуқуқии аҳолӣ нақши барҷаста мегузоранд. нақш ва мавқеи миллати тоҷик дар масири таърих дар роҳи шинохти ҳуқуқи инсон ва эҳтиром гузоштан ба он бисёр баланд аст. эъломияи куруши кабир бори нахуст ҳуқуқҳои инсонро дар таърихи башарият муайян намуда, минбаъд баҳри қабул намудани санадҳои дигар дар самти ҳуқуқи инсон заминаи асосӣ гузоштааст. мавқеи эъломияи умумии ҳуқуқи башар дар инкишофи қонунгузории байналмилалӣ ва миллӣ дар самти ҳуқуқи инсон муассир арзёбӣ гардид. яке аз нахустин санадҳое ки дар таърих дар сатҳи байналмилалӣ қабул гардидааст, ин эъломияи умумии ҳуқуқи башар мебошад, ки 10 декабри соли 1948 аз ҷониби Ассамблеяи Генералии Созмони Милали Муттаҳид қабул карда шуд ва дар он ҳуқуқу озодиҳои бунёдии инсон ва шаҳрванд ба мисли ҳуқуқҳои шахсӣ, сиёсӣ, иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва фарҳангӣ дарҷ ёфтанд. аз замоне ки эъломияи мазкур қабул карда шуд, аз ҷониби Ассамблеяи Генералии Созмони Милали Муттаҳид 10 декабр ҳамчун рӯзи ҳуқуқи инсон дар саросари ҷаҳон ва ё рӯзи арҷ гузоштан ба ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд таҷлил карда мешавад. баргузор намудани ҳамоишҳои гуногуни илмӣ дар сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ ин бори дигар арҷ гузоштан ба ҳуқуқ ва озодиҳои инсон ва шаҳрванд, баландбардоштани маърифати ҳуқуқии аҳолӣ, фарҳанги ҳуқуқии аҳолӣ, шуури ҳуқуқии аҳолӣ ва дар маҷмӯъ баландбардоштани риояи қонун ва амалӣ намудани меъёрҳои қонунгузорӣ аз ҷониби шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти ҳуқуқи инсон ба дастовардҳои беназир ноил гардидааст, ки дар ин кор саҳми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон хеле бузург аст. таъсиси мақомоти ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон, ваколатдор оид ба ҳуқуқи кӯдак ва дигар сохторҳое ки бевосита ба ҳуқуқи инсон сару кор доранд, самараи ташаббусҳои пешвои миллат дар бахши таҳкими мақому манзилати инсон ва ҳуқуқу озодиҳои ҳар фард мебошад. бо дар назардошти ин нукта, масъулин баргузории ҳамоиши мазкурро идомаи сиёсати давлатии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти ҳуқуқи инсон унвон карданд. ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун давлати демократии ҳуқуқбунёд дунявӣ ва ягона дар самти эҳтиром гузоштан ба ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд ташаббусҳои наҷибро рӯйдаст гирифтааст ва ҳатто дар худи дебочаи Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон аз номи халқи тоҷик гуфта мешавад, ки мо халқи Тоҷикистон ҳуқуқ ва озодиҳои инсонро муқаддас маънидод менамоем ва ҳамин меъёр аллакай дар моддаи 5 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ба сифати арзиши олӣ эътироф гардидани ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд пешбинӣ карда мешавад ва ҳатто боби 2 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон, ки ҳуқуқ, озодӣ ва вазифаҳои асосии инсон ва шаҳрванд ном дорад, фарогирандаи 34 модда буда 31 моддаҳои Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистонро ташкил медиҳад. яъне бинед, дар сатҳи конститутсионӣ аксарияти ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд дарҷ ёфтанд ва мавриди эътирофнамоӣ қарор гирифтанд. дар ин ҳамоиши илмӣ зиёда аз 19 маъруза дар мавзӯъҳои гуногуни ҳуқуқӣ ба мисли дурнамои рушди ҳуқуқи инсон дар Тоҷикистон, инкишофи технологияҳои муосир ва баъзе аз масъалаҳои амалишавӣ, ҳуқуқҳои корпоративӣ, ҳуқуқи инсон дар ҳошияи амалисозии ҳадафҳои рушди устувори Созмони Милали Муттаҳид, мулоҳизоте чанд доира ба эътирофнамоӣ ва амалисозии ҳуқуқи инсон, ҷанбаҳои ҳуқуқӣ ва иҷтимоӣ, зӯроварӣ дар оила, ҳамкориҳои дуҷонибаи ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти ҳимояи ҳуқуқи муҳоҷирони меҳнатӣ бо давлатҳои иштирокчии Иттиҳоди давлатҳои мустақил, эҳтимолияти бегуноҳӣ ва баъзе мушкилоти он дар самти ҳуқуқи инсон, ҳифзи шаъну шарафи инсон аз тӯҳмат ва таҳқир дар ҷумҳурии Тоҷикистон, таҳлили ҳуқуқи конститутсионӣ, ҳуқуқу озодиҳои сиёсӣ, ҳуқуқи инсон ба меҳнат, ҳуқуқи инсон дар афкори башар ва ғайра пешниҳод ва мавриди таҳлилу баррасӣ қарор гирифтанд. маърузаҳои мавриди баррасӣ қарор гирифта фарогири масъалаҳои мубрами назария ва таърихи давлат ва ҳуқуқ, ҳуқуқи инсон ва ҳуқуқшиносии муқоисавӣ, ҳуқуқи байналмилалӣ, ҳуқуқи конститутсионӣ, гражданӣ, ҷиноятӣ, маъмурӣ, механизмҳои миллӣ ва байналмилалии ҳимояи ҳуқуқи инсон буданд. зимни баррасии мавзӯъҳои зикргардида, олимон вобаста ба инкишофи соҳаҳои мухталифи ҳуқуқ ва мукаммал намудани қонунгузории миллӣ пешниҳодҳои мушаххас дорӣ намуданд.
қайд гардид ки конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон ҳуқуқу озодиҳои инсонро арзиши олӣ эътироф кардааст. аз ин рӯ риояи ҳуқуқу озодиҳои инсон бояд меҳвари фаъолияти мақомоти давлатӣ, корхонаву муассиса, шахсони воқеӣ ва ҳуқуқиро ташкил диҳад. иштирокчиён баргузории ҳамоишҳои сатҳи баланди илмиро ҷиҳати табодули афкору андеша, нишон аз ваҳдати миллӣ, тинҷиву амонӣ ва самараи истиқлоли давлатӣ арзёбӣ намуда, таъкид карданд ки арзиши олӣ эълон шудани инсон ва ҳуқуқу озодиҳои ӯ маҳз самараи даврони соҳибихтиёрӣ аст.